назорат танзим ва татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарии маҳсулоти хӯрокворӣ ҳамчунин санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии тоҷикистон ва санадҳои байналмилалие ки кишвари мо эътироф намудааст аз самтҳои муҳими фаъолияти ходимони бахши назорати раёсати кумитаи бехатарии озуқаворӣ маҳсуб меёбад. бо дар назардошти солимии ҳар як фард ва ҷомеа дарки масъулияти аниқ дар ин самт аз ҷониби ходимони марказҳои савдо бозору нуқтаҳои фурӯши маҳсулоти ғизоӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. дар бозори ашрофи ноҳияи Ҷаббор Расулов дастандаркорон дар ҳамбастагӣ бо масъулини озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрока ва намояндагони ниҳодҳои дигари назоратӣ сифату муҳлати истеъмол санҷишҳои муштаракро ба роҳ монда кӯшиш мекунанд ки молҳои талаботи ҳаррӯзаи аҳолиро бо сифати ҷавобгӯ дастраси мардум гардонанд. дар бозори марказии ашрофи ноҳияи Ҷаббор Расулов беш аз 150 нуқтаҳои фурӯши савдои маҳсулоти хӯрока мавҷуд аст ки мо кормандони озмоишгоҳ ҳамарӯза маҳсулотҳоро оварда дар озмоишгоҳ аз санҷиш гузаронда ба фурӯш иҷозат медиҳем ва маҳсулотое ки ба пасифат мебошанд онҳоро аз фурӯш боздошта безарар гардонда нобуд месозем. ҳамарӯза кормандони озмоишгоҳи маҳсулоти хӯрока бо ташхиси намунаи маҳсулоти гӯштӣ, шир ва маҳсулоти ширӣ, анвои сабзавоту полезӣ, мева, тухми парранда, ҳолати бехатарии маҳсулотро муайян ва бо додани варақаи бехатарии маҳсулот иҷозаи фурӯш медиҳанд. ташхисгоҳ бо таҷҳизот таъмин буда мутахассисон бо дарки масъулияти баланд пайи иҷрои вазифа фаъолият мебаранд. қобили тазаккур аст ки сол аз сол тамоми шароитҳо барои хизмати сарбозон дар сафи артиши миллӣ беҳтару ба талаботи замон мутобиқ карда мешавад. дар замони соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баъди ҳифзи марзу буми худ устувор аст, зеро ҷавонони банангу номус, родмардони шуҷои ватан, пуштибони марзу буми аҷдодӣ бо дилу ҷон ҳозиранд. афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ба савганди ҳарбии худ ҳамеша содиқ монда, рисолати фарзандии худро дар назди ватан модар сарбаландона адо мекунанд ва тамоми маҳорату дониши худро ба хотири ҳифзи дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ сафарбар месозанд. баҳри омодагӣ ва гузарондани машқҳои амалиётии захираҳои сафарбарӣ мутобиқи нақшаи тайёрии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар қисми ҳарбии 03-06 қушунои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар ноҳияи 5 чорабинӣ оид ба омодабошии ҷангии захираҳои мардумӣ гузаронида шуд. дар ин тадбири омодагӣ намояндагони ситоди генералии ҷумҳурии тоҷикистон, комиссарияти ҳарбии вилояти Хатлон, ҳайати шахсии қисми ҳарбӣ, масъулини комиссариятҳои ҳарбӣ ва ҷавонони ватандӯсту шуҷоъ аз ноҳияҳои 5 ҷайҳун, дӯстӣ ва қубодиён ширкат намуданд. бо мақсади дар сатҳи баланди омодагӣ доир намудани ин машқи низомӣ наздик ба 500 нафар сокинон бо рӯҳияи ватандӯстӣ, иродаи қавӣ ҳамчун рамзи садоқат ба ватану ватандорӣ ҷамъ омада омодагии ҳамаҷонибаи худро дар ҳама ҳолат баҳри дифои меҳан собит намуданд. аз рафти баргузорӣ ва иштироки фаъолонаи ширкаткунандагони машқҳои низомии имрӯза мушоҳида мегардад ки онҳо бо дарки баланди масъулият, худшиносии миллӣ ва нангу номуси ватандорӣ барои дифои ватан, амнияту суботи кишвар, оромии халқ ҳамеша омода мебошанд. масъулин аз аҳли ҳамоиш даъват ба амал оварданд ки барои ҳимояи марзу буми ватан ҳар ваҷаб хоку ҳар қатра оби он ҳамеша омода бошанд. ҳамчунин мутасаддиён ва дигар шахсони масъул дар қисми ҳарбии 03-06 қушунои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон ки техникаҳои ҳарбӣ ва дигар лавозимоти ҷангиро дар ҳолати омодабошӣ ба иштирокчиён намоиш доданд, аз ҳолати омодабошии ин қисми ҳарбӣ барои ҳимояи сарҳадии давлатӣ бозгӯӣ менамуд. абдураҳмони Задман аз ноҳияи 5 барои хабар.